Ассалому алайкум, бародарои азиз. Пеш аз ҳама якдонаги лайкро биҷухен ва ҳатман дар канали мо подписаться кунед. Бародарои азиз, як нохушхабаре, ки курс резко фаромад ва чӣ хеле мебинед, дар банки СХТ 1000 рубл 117 сомон ва Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 129, яъне ки дар системаи бонк ҳам 1000 рубл 117 сомон шудагиай. Бародарои азиз, фикротонро хоҳиш мекунам, дар комментария бинависед ва ҳатман лайкро биҷахед, чунки як пешравии канали моай. Худованд нигаҳбони шумо боша, боқӣ сарбаланду обод бошед. Спитамен бонк камтар интернет систай, бародаро. Дар системаи бонк 1000 рубл 117 сомон.